Ассалому алейкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Дом.tj. Номи ман Шаҳром. Имрӯз 19 марти соли 2022 1000 рубл бо курси давлати 121 сомонӣ ва 50 дирам, бо курси интиқолӣ маблағ 124 сомонӣ, $100 1294 сомонӣ. Дар имрӯзанавормон 15 та хонаҳои фурӯшӣ мешаванд аз шаҳри Душанбе, Хуҷанд, Бохтар ва ғайра. нархҳо ҳамагӣ аз 55 000 сомонӣ сар мешавад. хона аз шаҳри Душанбе ремонтош хати бо нархи ҳамагӣ 165 000 сомонӣ ҳастак. духонага бо нархи 200 000 сомонӣ аз шаҳри Душанбе ҳастак ва дигар вариантҳои хуб бисёре аз Федератсияи Россия ҳам ҳастак. барои ҳамин ҳатман навормона то охира тамошо кунед, лайк монед ва дар каналмон подписатсия кунед. дӯстони азиз, агар шумо ягон хонаи фурӯшӣ доштагӣ бошед, ба рақамҳои барои реклама танҳо дар WhatsApp сурат ва маълумоти пурраи оиди хонатон рой кунед. агар хона гуфтеста бошед, дар комментария нависед чӣ қадри хона шумо дар корай. бисёри бад гап намезанем, рафтем. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе. як хонага бо масоҳати 32 метри квадратӣ дар сеюм ошёнаи бинои новостройка. хона ремонт дорад ва ҷойгир аст дар ноҳияи синои шаҳри Душанбе, политехникум, канечкаи маршрути 7. дар сеюм ошёна доми 6 ошёнага. нархи хона 200 000 сомонӣ, доллар ва рубл дар рӯи экран. замини фурӯшӣ дар Федератсияи Россия, Раменский район, ай Москва 45 километр мебошад, посёлкаи Карпова. 6,34 сотих замин ва нархаш бошад 450 000 рубл, сомонӣ ва доллар дар рӯи экран. нархи замин боз савдо мешавад. ва ба телеграм каналмон Дом.tj хонаҳои фурӯшӣ ссилкаш дар комментария видео ҳастак. ҳатман обуна шавед, то ки агар худо нишоната ютуба дар Федератсияи Россия маҳкам кунанд, мо бо якдигар алоқара гум накунем. ва ҳатман VPN скачат карда моро через VPN тамошо кунед, то ки шумо дар реклама нишон диҳаду мо аз просмотр даромад гирем, кормона давом дода тавонему видео бисёртар бурорем. ҳама ссилкаҳо дар комментария ҳастак. насиб бошад рӯзҳои наздик як видео инструксия карда ҳамашро мефаҳмонем. телеграм каналмонам, VPN-ам чиай, ҳамаша хулас мефаҳмонем. интизор бошед. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Рӯдакӣ, наздикии мошинбозори шаҳри Душанбе, наздикии роҳи Калона мебошад. маршруткаи 41 аз назди хона мегузарад. 6 сотих замин, 4 дар хона, 2 дар хонаш ремонт дорад, 2 дар хонаи дигаш ремонт надорад. об ва свет ҳастак, ҳуҷҷатҳош 100%. гирди хона маҳкам мебошад, дарвозаам ҳастак, ҳамом ва ҳоҷатхона дорад. нархаш 220 000 сомонӣ, арзон мешавад ё ин ки бо мошин алиш мешавад болои сумтиян. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран, рақамҳои Россия, имо, WhatsApp доранд. марҳамат. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, дар стари аэропорт, наздикии Хитои бозор ва ЖД вокзал. 3 сотих замин, 5 дар хона, 2 кухни дорад, ҳоҷатхона ва ҳамом. нархаш бошад 40 000 $, сомонӣ ва рубл дар рӯи экран. марҳамат дӯстони азиз, кӯчаи дуюм проезди Афзалӣ мебошад. рақамҳои Россия WhatsApp доранд. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат, деҳаи Корвон 2, 4 дар хона, веранд, подвал, газхона, оғилхона, магазин, ҳамаш хулас ҳастак. заминаш бошад 6 сотих мебошад, аз повороти Ленингради ноҳияи Рӯдакӣ 12 километр. нархаш 230 000 сомонӣ, рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран, WhatsApp дорад. магазини фурӯшӣ дар ноҳияи Қабодиён, дар пеши автовокзали Кӯҳна. магазин аз 3 ошёна иборат мебошад, яъне подвал, якум ва дуюм ошёна. бино ба пуррагӣ фурӯхта мешавад, яъне тамоми бино ҳамаш фурӯхта мешавад.
20 ба 6 мебошад, яъне як ошёнаш 120 метри квадратӣ, обши ҳар се ошёнаш 360 метри квадратӣ мешавад. дар пеши автовокзали кӯҳнаи Қабодиён ҷойгир шудагиай нархаш бошад $130,000 сомонӣ ва рубл дар рӯи экран. боз алишам мешавад агар дар шаҳри Душанбе ягон хона бошад. марҳамат, рақамҳои соҳиби магазин дар рӯи экран. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе. Як хонага бо масоҳати 38 метри квадратӣ дар якум ошёнаи бинои новостройка. Хона ремонт дорад, хона тайёрай, ҳуҷҷатошам тайёр. Ҷойгир аст дар поёни корвон, кӯчаи Графзавод, лаби роҳи Калон, назди бозорча ва поликлиника. нархаш $165,000 сомонӣ. арзон ҳам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Рӯдакӣ. 5 дар хона, як веранд, як кухни, ошхона, ҳезумхона, ҳоҷатхона, оғилхона, хулос ҳамаи чиз ҳастак. 9 сотиқ заминай, свет ва обам ҳастак, документошам ҳаст. ҷойгир аст дар ноҳияи Рӯдакӣ, деҳаи Зарнисор 2. дар наздикии хона 4 магазинай ва боз масҷидам ҳастак. нархаш бошад $35,000 бо савдо мешавад, сомонӣ ва рубл дар рӯи экран. хоно ҳамашон ремонт дорад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран, рақамҳои Россия, WhatsApp доранд. марҳамат дӯстони азиз, мактаб Садикам дар наздики шай, больницаи Калонам дар наздики шай. ва боз хотиррасон мекунем ки меҳмонхонаша қолинош, қати пардаош меистад, стенкаи калони 5 метраям ваям меистад. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Хӯросон, ҷамоати Халообод. шароит садай, одам зиндагӣ дора, мегӯяд соҳибаш. 2 дар хона, анҷомхона, дегдонхона, баня, дар дарунаш кафелзадагӣ, ҳезумхона, ҳоҷатхона, хулоса ҳама садай. трубаи об то дари хонара овардагием. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран, имо доранд. нархаш бошад $120,000 сомонӣ. лаби роҳ мебошад, мактабам дар наздикиш. 8 сотиқ заминай. хонаи фурӯшӣ неканиқтараш бигӯем замини фурӯшӣ, чиба ки ҷош бениҳоят хуб мебошад. ноҳияи Рӯдакӣ, ҷамоати чоракорон, деҳаи Меҳробод, пештара Учқул. 20 сотиқ замин, сари роҳай, 4 дар хона дорад, 2 подвали калон ва нархи 1 сотиқаш $9,000. боз арзон ҳам мешавад. обш агар ҳисоб кунем $180,000 мешавад, лекин савдо дорад. дӯстони азиз, хона сари раҳай 200 квадрат мебошад. барои магазин иҷозат гирифтагиай, канечкаи маршрути 26. марҳамат, рақамҳо барои тамос дар рӯи экран, рақамҳое ки охирашон 0990 мебошад, WhatsApp доранд. аз номи канали Dom TJ гап занем. ва дӯстони азиз, хотиррасон мекунем ки рақамҳои дар рӯи экран буда ин рақамҳои риэлтор мебошад. боз хеле зиёд вариантҳои дигаам дорад. марҳамат, метавонед муроҷиат кунед аз номи канали Dom TJ. иншоаллоҳ кортона буд мекунам. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, поёни Саховат автоцентр. 2 хонага бо масоҳати 43 метри квадратӣ дар 4 ошёнаи бинои новостройка. хонаҳо ҷудо мебошанд, туалет ва найм ҷудо, падабой кардагиай. об, свет ҳастак. ҳуҷҷатош 100% техпаспорт дорад, назди роҳи Калон. нархаш $200,000 сомонӣ. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран, WhatsApp доранд. ва дӯстони азиз, ин рақамҳоям рақамҳои риэлтор мебошад. дигар вариантҳоям дорад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохта, пештара Корхонтепа. 2 хонагая 3 хонага кардагиам бо масоҳати 57 метри квадратӣ дар 6 ошёнаи бинои новостройка. соҳибаш мегӯяд ки доми хуб дар наздаш садик, мактаб, донишгоҳ ва бозори Нихӣ.
об фонтан буримия мегӯяд соҳибаш. Документ ба номи худам, техпаспорт ҳамаш 100%, подъезд кушоди хушрӯ. нархаш 265 000 сомонӣ, арзон ҳам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар, 4 хонага хоҳиш кардан марҳамат, 4 хонага бо масоҳати 100 метри квадратӣ дар 8-умо шонаи бинои новостройка. худи дом аз 10 ошона иборат мебошад. хона бе ремонт, коробка, шкатур монтаж кардагӣ, дари даромадаш российский мебошад. трезаҳо фигура дорад. танаи дом шавда гирён мешавад. дом уже тайёра, метавонӣ ремонт кунӣ, бидрои зиндагӣ кунӣ, мегӯяд соҳибаш. суроға рӯ парои гимназияи Аминҷон, нихи Дружба народов, яъне дӯстии халқҳо. мактаб, садик, донишгоҳ, магазинҳои 24 соата, ресторан рӯ парои домда. даромадгоҳ ва подъездҳои зебо, лифти замонавӣ беовоз 24 соат кор мекунад. насос, подачаи об ҳамаи этажда кор мекунад, гарантияш қатъӣ. системаи филтри об, домофон подъезда, видеонаблюдения, парковка, охрана, майдончаи кӯдакона. чип қатъӣ мешавад, ягон одами бегуна дар омада наметавонад. аввал маслиҳат кунед хонагиҳотон қатъӣ, баъд занг занед, беҳуда занг назанед, мегӯяд соҳибаш. нархаш 368 000 сомонӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, 2 хонага бо масоҳати 56 метри квадратӣ дар 7-умо шонаи бинои новостройка. хона ремонт дорад ва ҷойгир аст дар пеши бозори Вориси Сомон, пеши мойкаи 999 бари мактаби 91. кадоме надонад дӯстони азиз, ин территорияи Гипразем мебошад. рақамҳои соҳиби хона ватсап дорад. амин номерот то соати 1 шаба ҷавоб метиҳад, мегӯяд соҳибаш. акар рости гап намедонам, 1 шаба ями то 1 наистагӣ. нархаш 360 000 сомонӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд, як хонага бо масоҳати 42 метри квадратӣ дар 2-юмо шонаи бинои новостройка. хона бе ремонт, коробка, ҷойгир аст дар 8-ум микрорайони шаҳри Хуҷанд. худи дом 6 этажа мешавад. хона дар 5-умо шона новостройка, бе лифт, дар наздикии мактаби Болаёқат ҷойгир аст. 8-ум микрорайон. нархаш 174 000 сомонӣ. арзон ҳам мешавад. ва ин буд охиронд хонаи фурӯшӣ дар имрӯза набормон. раҳмати калон дӯстони азиз, ки моро то охира тамошо карден. агар хоҳем то ки мо ҳамин наворҳои хонаҳои фурӯшии арзонро бисёртар бурем, ҳатман дӯстони азиз дастгириро фаромӯш накунед. чанд қадар аз тарафи шумо дастгирӣ шавад, ҳам қадар мо ҳам кӯшиш мекунем то ки ҳамин наворҳои хонаҳои фурӯшии арзонро зиёдтар бурем. ин лайк мебошад, ин подписатсия мебошад ва ҳатман через VPN тамошо кунед, то ки мо аз просмотр даромад гирему, тонем кормона давом додан. раҳмати калон, то боздид, худо нигаҳбон.